Салом алейкум, подписчиков ба клиентои магазини Мусаввир. Дар магазини мо бо чанд намуди вибри нав омадагӣ. ҳозир якта камера карда обзор карда шуморо нишон медиҳем. Марҳамат. Ин гило омадагӣ бори нав Дубаи оригинал. Сангушам ручная работа кори даст кардагӣ ина мерезад. Материалшам тоза ҳай. 5-6 расветка дорам. برای دخترک‌ها برای عروسک‌هایی که تویی دارم باری نوینکه ای مهره‌دارا و دیزاین نو دیزاین نوینکه دیگر یایست این دیزاین نوای 4 راسветкаш мондагӣ озираш дар 7-8 расветка дошт озир ҳам 4 расветкаш мондагӣ ҳам бибри хушрӯяка ай муҳрадоро чангали нав астай бо ин намудаш аст и дизайн астай ручной работай гилуш тоқа бинед чӣ хел дизайнша корша бинед чӣ хушрӯ ям расветкаш аст 4-5 расветка дора ва кадоме ки шифон присидастарод марҳамат шифонои дубаӣ омадагӣ тагошон чӣ холкати мебиёяд хушрӯ ям хушрӯ расветкаш ҳамин қамондагӣ чӣ холдаро ҳаста ай самарқандиё бо овардем баъд на металлико бури новинкай 7-8 хел расветка дошт ҳозир ҳамин седумаш мондагӣ бо расветкаш мешавад хел ручноям ҳаст ям бори нав бори Дубай ай килтай гулноза кадоме присидастарод ҳаст аз ин дорем